масъулини ҷамъияти саҳомии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд аз фаъолияти худ дар соли 2021 ба намояндагони васоити ахбори omma иттилоъ дод. гурӯҳи рӯзноманигорон аз корҳои сохтмониву ободонӣ ки давоми як соли охир дар фурудгоҳ ба анҷом расонида шудааст дидан карданд. инҷо толори интизории бинои нави аэровокзал мебошад ки дар соли 2021 марҳилаи якуми онро сохта ба истифода доданд. таъкид гардид ки сохтмони бинои мазкур аз 3 марҳила иборат буда дар ҳолати пурра ба истифода додан дар як соат қабулу гусели беш аз 500 нафар дар назар аст. албаски пулои мо майда аст. ҳозир мо ира ба тамоми мо ай 4 марҳила 3 марҳила иборат аст. мо нав якум марҳилаш тамом кардем. ва занин бо 90 метр دیگه با پیش می روند. بعد دیگه همه مرحله ما با کار داریم در اون وقت همه مذاکره می‌داریم. بسیار کننده باشه. بسیار کننده همه. директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд қурбони алимардон сабаби то ҳол ба таоло роҳ надодани наздикони мусофиронро ба пандемия ва хавфи бемориҳои сироятӣ вобаста кард. вай таъкид кард ки баъди ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ тамоми сокинон ва наздикони мусофирон то вақти гусел ё худ қабули онҳо ба толори интизорӣ роҳ дода мешаванд. фурудгоҳи мо аз соли 1954 сохта шудагӣ то ин вақта кӯли таъмир шудагӣ набуд. мо ман ҳамин нав аз 2016 аллакай мо сар кардагӣ мо дар 3-4 сол бо як соли ҳамин дар вақти касалӣ мисол пандемия мо кор накардем тамоман. ман мисол ман мо коромо бо хуб шуд ман ба таъмир кардам. давоми соли 2021 дар фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон 3 иншооти ҷашнӣ, бинои нави толори вакилони расмӣ, бинои нави аэровокзал ва муҷассамаи ёдгории дуои модар мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. гурӯҳи журналистон аз ин иншооти калони ҷашнӣ дидан карданд. ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки давоми як соли охир роҳи протоколии назди бинои маъмурияти фурудгоҳ ва роҳи даврии назди бинои нави аэровокзали фурудгоҳ пурра аз нав мунфарш карда шудааст. дар давраи ҳисоботи фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ба 373699 нафар мусофирон хизматрасонӣ кардааст ки аз ин шумора 268873 нафар гусел ва 104826 нафар қабул карда шуданд. ин нишондод дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2020 137% ё худ 217716 нафар мусофир зиёд мебошад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.